салом алейкум, хуш омадед ба канали Ширин Ибронова. тӯли моҳҳои зиёд ба ман савол додед ки кай аз Тоҷикистон самолёт парвоз мекунад ба тарафи Русия. ана ман имрӯз хабари муҳимро ба шумо мерасонам. Кай аз кадом шаҳр ба тарафи Русия самолётҳо парвоз мекунанд. аз 7 ноябр, яъне аз пагоҳ сар карда, авиакомпанияи Ютер аз душанбе ба тарафи Москав парвоз мекунад ва аз Хуҷанд ба тарафи Сургут парвоз мекунад. ғайри ин ба шумо фаҳмонданиам ки аз душанбе рӯзҳои 7, 14, 21, 28 ноябр компанияи ҳанами Ютер аз душанбе ба Москав парвоз мекунад. ин рейсҳои чартериянд. фаромӯш насозед, савол додед киҳо омада метавонанд. ба саволи шумо ман ҷавоб медиҳам. нафарони РВП доред, вид на жительство доред, ё ки зан ё шавҳари шумо шаҳрванди Русия аст, ё ки фарзанди шумо шаҳрванди Русия аст, ё ки донишҷӯ будед ҳамон ҷо мондед. ҳамин сабабҳое ки аниқ дар шумо бошад, ҳамин асосҳо бошад, шумо ба консулства таъҷилан муроҷиат кунед ки анам хел асосҳо доред ва ҳуҷҷатҳои худро копия карда дар дастон гиред, ғайри ҳуҷҷатҳои аслӣ. ғайри ин аз ҳамон нафароне ки шаҳрванди Русия ҳастанд копияи паспортҳошонро ба шумо равон кунанд ба воситаи интернет. ҳовай падар аст, модар аст, шавҳар аст ё ки фарзанд аст, ана ҳамино метавонанд ки нусхаи шиносномаи аними паспорти Россияро ба шумо равон кунанд. шумо онҳоро гиред ва дар асоси ҳамонҳо метавонед ки дар рейсҳои чартерӣ билет харида ба Русия биед. ва ба шумо фаҳмондам ва рейсҳое ки аз Хуҷанд ба Сургут фақат пагаҳ 7 ноябр мешавад ва дигар рӯзҳояшро пайгирӣ кунед. шумо метавонед фаҳмида. аз куҷо метавонед фаҳмида? аз вебсайти анамин Ютер шумо пурра метавонед фаҳмида. ғайри ин ба воситаи ҳамин вебсайти Ютер метавонед ки шумо билет харед, чипта харед. ба шумо ҳама асосҳоро фаҳмондам. ягон саволҳои зиёдатӣ бошад, дар комментариҳо нависед. рақами телефони ман ҳаст, паёмак нависед. ман ҳатман вақтшо ҷавоб медиҳам. ва ҳама нафароне ки дар асоси ҳуҷҷатҳо меояд, ҳатман муроҷиат кунед ба консулгарии Русия. ғайри ин ҳуҷҷатҳо дар дасти шумо нусха бошанд ва оригинал дар дастон бошанд. саломат бошед ва дигаронро огаҳ кунед. ҳамин видеоро фиристонед, лайк монед зиёдтар ки ҳамин видео ба дигар нафарон равад, то ки дигарон низ интизори ҳамин буданд, интизори ҳамин хабари муҳим буданд. ва лайк монед, ба дигарон ин видео меравад, дигарон низ истифода мебаранд. ва хоҳиш мекардам падилитса кунед, то ки дигар ҳамватанони мо аз ҳамин видео истифода баранд. обуна шавед, подписат кунед. ба шумо ба тариқи автоматӣ анам хел навигариҳои видеоҳои ман меравад. дар амони худованд бошед.